ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар ҷараёни сафари навбатии кории раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз деҳаҳои ҷамоатҳои деҳотӣ Лоиқ Шералӣ ва Рӯдакӣ бо рафти корҳои ободониву созандагӣ шинос гардида, сокинони ҷамоатро ба кишти баҳорӣ, истифодаи оқилонаи замин, вусъати сабзу хӯрамгардонӣ, ғамхорӣ нисбат ба собиқадарон ва дигар масъалаҳо даъват кард. дар шаҳру деҳоти Панҷакент ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ дар ҷамоатҳои деҳот низ рӯз то рӯз густариш меёбад. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ нахуст аз фаъолияти сархонаи соҳибкор Шодимурод Акрамов воқеъ дар деҳаи Марғидар шинос гардид. раиси шаҳр иттилоъ дод ки воқеан ҳам барои таъмини бозори истеъмолӣ дар фасли зимистон бо маҳсулоти кишоварзӣ фаъолияти чунин сархонаҳо хеле муҳим аст ва бояд соҳибкорон дар ин самт пайваста тадбирҳои мушаххас андешанд. мавриди зикр аст ки дар деҳаи негноти ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ сохтмони маркази саломатии муосир бо маром идома дорад. раиси шаҳр бо ҷараёни корҳои таъмиру сохтмонӣ шинос гардида ба масъулин, бинокорон ва дигар сокинони деҳа ҷиҳати саривақт ва бо сифати баланд мавриди истифода қарор додани ин иншооти таъйиноти иҷтимоӣ дастуру супоришҳои мушаххас дод. ба ҳамагон маълум аст ки ҳанӯз 10 сол муқаддам дар деҳаи панҷрӯди ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ бо ибтикори соҳибкорони ин диёр нерӯгоҳи обии барқии Панҷрӯд бунёд шуда буд ва бо мурури солҳо он ба таъмиру аз нав таҷҳизонидан ниёз дорад. раиси шаҳр зимни шиносоӣ бо фаъолияти ин нерӯгоҳ ба масъулин дастур дод ки мо бояд барои ҳарчи зудтар анҷом додани корҳои таъмирӣ дар нерӯгоҳи обии барқии Панҷрӯд тадбирҳои мушаххас андешида аксари сокинони ҷамоати деҳоти Рӯдакиро мунтазам бо нерӯи барқ таъмин созем. мавриди зикр аст ки дар ҷараёни боздиди кории раиси шаҳр аз ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ сокинони деҳаи зери ҳисор ба раиси шаҳр иттилоъ доданд ки онҳо тасмим гирифтанд ки дар макони собиқ як бинои фарсуда барои фарзандони ин деҳа як толори замонавӣ варзишӣ бунёд месозанд ва раиси шаҳр масъулинро вазифадор кард ки барои ҳарчи зудтар оғоз намудани корҳои сохтмонӣ таҳияи як тарҳи зебои меъморӣ ва мусоида ба татбиқи ин иқдоми шоиста ҳаматарафа кӯмаки амалӣ расонида шавад. соли равон ба мавлуди яке аз шоирони адабиёти муосири тоҷик Равоншод Мастон Шералӣ 90 сол пур мешавад. бо ин мақсад дар деҳаи зери ҳисори шаҳри Панҷакент бо ибтикори бевоситаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент саҳми соҳибкор Абдушафӣ Ҳоҷиев инҷо аллакай таъмиру таҷҳизонидани бинои собиқи мактаб ба анҷом расида ҳамзамон барои бунёди маҷмӯаи варзишӣ корҳо оғоз ёфтанд. таъкид шуд ки бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 52 ба номи Мастон Шералӣ бо тарҳи зебои замонавӣ бунёд мешавад ки дар маросими гузоштани санги асоси он раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ва дигар масъулин ширкат варзиданд. инҷо зимни як ҷамъомади бошукӯҳ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ҳозирин иттилоъ дод ки дар асоси дастури супоришҳо паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода мо бояд
корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хуррамгардонӣ, баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардумро ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзто рӯз вусъат бахшида барои ободонии диёри хеш саҳми арзанда гузорем. натиҷаҳои сафари кории раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ бо як машварати корӣ анҷом ёфт. зимни машварати корӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз сокинони ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ даъват кард, ки онҳо бояд дар маъракаи навбатии баҳорӣ хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар, тадбирҳои зарурӣ барои киштукори баҳорӣ, махсусан кишти картошка, шабакаҳои обрасонӣ ва дигар тадбирҳое ки барои пешрафти соҳаи кишоварзӣ ҳаматарафа мусоидат мекунад, тадбирҳои мушаххас андешанд. дар ин замина ва аз рӯи натиҷаи сафарҳои кории раиси шаҳр ба ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ, роҳбарияти ҷамоати деҳот, фаъолон ва масъулин дастуру вазифаҳои мушаххас гирифтанд. гузориши Аббос Ҳамросода ва Шоҳсайн Солиҳов. дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти эҳтироми калонсолон ва аёдати эшон раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари кории худ ба ҷамоати Рӯдакӣ чанде аз собиқадорони ҷамоатро аёдат намуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба аёдати собиқадори соҳаи маориф ва хидмати давлатӣ Мунаввара Азизмуродова рафт. Мунаввара Азизмуродова сокини деҳаи Панҷруд буда умри худро барои тарбияи насли наврас бахшидааст. ӯ ҳамзамон дар корҳои ҷамоат пешсаф буд ва тарбияи наврасону ҷавононро мақсади асосии хеш мепиндошт. раиси шаҳри Панҷакент зимни аёдат арзу сипоси хеш ва роҳбарияти давлатро ба Мунаввара Азизмуродова расонид. ҳамзамон собиқадори хидмати давлатӣ сокини деҳаи Панҷруд Сайфулло Насриддинов низ мавриди аёдат қарор гирифт. қайд гардид ки дастгирии табақаи ниёзманди ҷомеа, дидорбинии омӯзгорон, собиқадорон ва болида намудани хотири эшон пайваста зери сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. بریجوی میلیون آیت همه یا دیاری مهربان آیت همه ریگی آمو و درشتی راهی است زیر پایت پرنیهان آیت همه ای بخارا شاد باش و در نزیست میر نزد شادنای آیت همه. عبدالرحیم شادمونов омӯзгори собиқадор низ мавриди аёдат қарор гирифт. ҳама аёдатшудагон шукронаи сулҳу оромӣ ва фаровонии дастархони мардум намуда умедворӣ намуданд ки Тоҷикистони азиз боз ҳам ободу зеботар бигардад. ба собиқадорон тӯҳфаҳои пулӣ ва молии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим карда шуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳсайн Солиҳов. дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар доираи нақшаи солҳои рушди саноат эълон шудани солҳои 2022-2026 ба бунёди корхонаҳои нави саноатӣ диққати хоса дода мешавад. ҳоло дар соҳили рӯди Зарафшон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Соҷина бо сармоягузории соҳибкор Фариз Камолов ва бародаронаш нахустин коргоҳи истеҳсоли шифер дар шаҳр бунёд мешавад. зимни бозиди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз рафти бунёди ин коргоҳи саноатӣ иттилоъ дода шуд, ки ҳоло бунёди биноҳо барои васфу насби таҷҳизот, ки дар ҷумҳурии Чин фармоиш дода шудааст, вусъат ёфта, саҳни он низ тахту ҳамвор карда мешавад. ҳамчунин барои истеҳсоли шифер масолиҳи хоми зарурӣ низ дастрас карда шудааст. бо ба кор даромадани коргоҳ, ки дар нимсолаи аввали соли равон пешбинӣ шудааст, барои 25 нафар мутахассисон ва сокинони маҳаллӣ ҷойи кор ташкил шуда, он дар як баст то 5000 дона шифер истеҳсол менамояд.
با مقصد تطبیق عملی دستور سپارش‌های اساس‌گذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون جهت سبز و خرمگردانی محیط زیست تطبیق عملی برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 در شهر و دیهات پنجکند از جانب مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی و شعبه حفظ محیط زیست شهر پنجکند تدبیرهای عملی راه اندازی شدند. رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده از رفت کارهای آبادانی و کبودیزارکنی در مسیر شهرهای پنجکند عینی در حدود جماعت‌های دیهات لویق، شیرالی و رودکی شناس شد. در اینجا حشرچیان با دستور متخصصان و طبق قاعده‌های آگروتکنیکی 300 بیخ نهال آرایشی سوزندبرگ شنانیدند. ذکر گردید که بهر عملی نمودن مرحله اولی برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 قرارهای داخلدار به تصویب رسیده در سال 2025 در شهر پنجکند 24397 بیخ شنانیدن نهال به نقشه گرفته شده است. از جمله نهال‌های همیشه سبز آرایشی 296665 بیخ، میوه دهنده 74662 بیخ و گل و بوته‌های آرایشی باشد 220500 بیخ. عبدالخالق خالقزاده مسئولین را وظیفه‌دار کرد که جهت اجرای سپارش‌های گذاشته شده از تمام امکانات و وسیله‌ها استفاده نموده در خرم و کبودیزارکنی شهر و دهات کوشش به خرج دهند. شعباز قربانов، ҷаҳонгир толибе، махсус барои барномаи иттилоотии пайғом. ادامه برنامه مطابق نقشه شورای ولایتی و شهری حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان با مناسبت 32مین سالگرد تأسیسیابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان در قسم حربی 05170 چاره‌بینی‌های خاطرمان برگزار گردید. مطابق نقشه کاری شوراهای ولایتی و شهری حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان با افتخار 32مین سالگرد تأسیسیابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان سلسله چاره‌بینی‌های معرفتی و اطلاعاتی تحت عنوان مادران وحدت سرا با شعار بیرا فرزند خدمت وطن مادر بکن جریان دارد. در این روند ملاقات نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند، فعالان شوراهای ولایتی و شهری حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان، بانوان فعال، دانشجویان و خوانندگان، تشکیلات‌های جمعیتی با هیئت افسران و سربازان قسم حربی 05170 وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان مستقر در شهر پنجکند برگزار گردید. معاون رئیس شهر پنجکند پروینه نقیبی، مدیر شعبه کاربازانان و اویله همزیره زمانова، معاون رئیس تشکیلات ابتدایی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان در دانشکده آموزگاری شهر پنجکند فاطمه سرایزاده، سردار ریاست اگنتی مهنت و شغل اهالی نگاره زمانیان، رئیس شورای سربازان بین الملل علیبای براتوف، دیگر نمایندگان و فعالان به هیئت افسران و سربازان از نام شورای ولایتی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند، بانوان فعال کتاب، دارووار، مواد تازگی شخصی، نان و کلچه، شیرینی ها، انواع گوناگون محصولات خوراکواری را تقدیم نموده با آنها با تمناهای عیدانه برای خدمت صادقانه عرض سپاس کردند. ضمن جمع آمد با شکوه معاون رئیس شهر نقیبی پروینه توجه حاضرین را به اجرای دستور سپارش ها، آموزش و تطبیق پیام نوبتی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح کشور محترم امامعلی رحمون دعوت نمودند. همزمان اظهار داشت که با اقدام رهبریت ولایت سوق و شهر پنجکند در قسم‌های نظامی شرایط‌های معیشی آمادگی حربی سال تا سال بهتر می‌گردد و جوانان دیار باستانیمان در معرکه بهاری دعوت خدمت عسکری را همچون افتخاری وطنداری صادقانه می‌پذیرند. دیگر ناطقان نیز تاکید کردند که حمایه مرز و بوم کشور وظیفه مقدس و شهروندی هر یک جوانمرد شجاع دیار باستانی پنجکند میباشد و باید والدان برای آماده سازی و سفربری فرزندانشان به خدمت وطن مادر با شرفانه سهم گذارند. صحبت و ملاقات صمیمانه در سنخانه‌های تعلیمی،
ташкили дастурхони ороёфта бо маҳсулоти тақдим гардида, шиносоии як гурӯҳ донишҷӯёну хонандагон бо ҳаёти сарбозон, ташкили барномаи фарҳангию мусиқӣ воқеан ин чорабиниро рангорангу фараҳбахш кард. қомандони қисми ҳарбӣ полковник Музаффар Муҳаммад Шоҳзода барои ташкили ин чорабинии хотирмон ба роҳбарияти вилояти Суғд, шаҳри Панҷакен, шӯроҳои вилоятӣ ва шаҳрии ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон сипоси бепоён баён кард. аз ҷарони ин чорабинии маърифатию фарҳангӣ дар барномаҳои садо ва симои шаҳри Панҷакен, сомонаҳои расмии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ва дигар расонаҳои хабарӣ гузоришҳои иттилоотӣ ба нашр расиданд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Хайём Ҷураев. нишастҳои матбуотӣ дар корхонаҳо, ташкилот ва муассисаҳо идома дорад. зимни нишасти матбуотии навбатӣ роҳбарони раёсати кишоварзӣ, кумитаи идораи замин, бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент ба саволҳои хабарнигорон роҷеъ ба ҷанбасти соли 2024 ва нақшаҳои минбаъда посух доданд. дар соли 2024 нисбати риоя накардани талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи муҳити зист нисбати 679 нафар парвандаи ҳуқуқвайронкунӣ тартиб дода шуда 108708 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуд. кормандони бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент талош доранд то корҳои фаҳмондадиҳиро бештар намуда баҳри баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон саҳмгузор бошанд. чунин ибрӯз дошт Шӯҳрат Исломов, сардори шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент дар нишасти матбуотӣ бо рӯзноманигорони васоити ахбори омма. ӯ ҳамзамон илова намуд ки дар соли 2025-2027 тибқи дурнамо 24397 бехниҳолҳои сояафкан, ҳамеша сабз, ороишӣ ва мевадиҳанда шинонида мешаванд. инчунин 220500 дона гулҳои мавсимӣ низ шинонида хоҳанд шуд. дар нишасти матбуотии мазкур муовини сардори раёсати кишоварзӣ Диловари Шералӣ ба саволҳои рӯзноманигорон посухҳои мушаххас дод. ӯ дар бораи шолии ихтиронамудаи худ навъҳои 5 руд саразм иттилоъ дода афзуд ки раёсати кишоварзӣ омода аст то ба шолипарварони пешқадам барои кишт ин ду навъи шолиро дастрас намояд. вобаста ба дурнамои кишти картошка бошад гуфта шуд ки соли 2025 дар 3900 гектар замин картошка кишт карда мешавад ки аз он 750 гектар картошкаи барвақтӣ аст. азимҷон Икромов, сардори идораи кумитаи замин ба саҳми рӯзноманигорон расонид ки дар соли 2024 барои ғайриқонунӣ аз худ намудани заминҳои обӣ 293 нафар ҷаримабандӣ гардиданд. дар идома рӯзноманигорон ба саволҳои худ посухҳои дақиқ гирифтанд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳсайн Солиҳов. фаъолияти ташкилоти ибтидоии собиқадорони маҳаллаи Соизебон дар маҷлиси васеъ таҳлилу баррасӣ шуда нақшаи вазифаҳои навбатӣ муайян шуданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. соли 2024 ҳаҷми умумии хароҷоти соҳаи иҷтимоӣ ба 19 миллиард сомонӣ расонида шуд ки нисбат ба бюҷети соли 2023 беш аз 2 миллиард сомонӣ зиёд буда 43% хароҷоти бюҷети давлатиро ташкил медиҳад. иқтибос овард аз паёми сарвари давлат аз 24 декабри соли 2024 Акрамқул Ҳайдарқулов, раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат дар маҳаллаи Соизебон, дар ҳисоботи солонаи худ ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 1 баргузор гардид. инчунин дар баромад таъкид гардид ки аз тарафи шӯрои собиқадорон гурӯҳҳо ташкил карда шуда дар ҷойҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ нисбат ба амал татбиқ намудани нишондодҳои қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар таълиму тарбияи кӯдак, танзими ҷашну маросимҳо, суҳбатҳо ороста мешавад ки ин вохӯриҳо самараи хуби худашро нишон дода истодааст. Хуршед Саидмуродов, собиқадори меҳнат, муҳтавои паёми сарвари давлатро ба саҳми ҳозирин расонида қайд кард ки собиқадорон бо маслиҳатҳои муфиди худ ҳамеша дар паҳлӯи ҷавонон буда онҳоро ба роҳи ватандӯстиву ифтихор аз кишвари худ ҳидоят менамоянд.
иштирокчиён фикру андешаҳои худро нисбат ба ҳисобот баён намуданд. дар поёни ҷамомат муовини раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳр Акмал Хуҷамов дар назди ҳозирин вазифагузорӣ намуд ки мо бояд ҳамарӯза дар суҳбату вохӯриҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронем ва бо ин ҳиссаи барои тинҷиву оромии кишвар гузорем. гузориши Ғайбулло Муҳаммадиев, Хаём Ҷураев. барномаро идома медиҳем. бо иқдоми бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент ҷиҳати гиромидошти устоди варзиш Бобоҷон Арслонов мусобиқаи дастаҳои волейбол ҷамъбаст гардид. тавре ки дар гузоришҳои гузашта иттилоъ дода будем, аз 1 то 3 феврал дар толори варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 3 озмуни бозии волейбол бо иқдоми бахши кор бо ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва сарпарастии устодони варзиш гузаронида шуд, ҷамъбаст гардид. бояд тазаккур дод ки озмуни мазкур барои гиромидошти хотири шодравон аълочии маърифи ҷумҳурии Тоҷикистон устоди варзиш Бобоҷон Аслонов роҳандозӣ карда шуда 14 даста аз ҷамъиятҳои деҳот қувваозмоӣ намуданд. дар ҷамъбаст дастаҳои дӯстӣ, вешист, саразм қувваозмоӣ намуда ҷойҳои ғолибонро муайян намуданд ки ҷои нахуст ба дастаи дӯстӣ, ҷои дуюм бошад ба дастаи вешист ва ҷои сеюм бошад ба дастаи саразм насиб гардид. ман аз номи ҳамаи шумо пешдадам аст ба маъмурияти ҳамин мусобиқа ба мактаби варзиш ва коргузорон ва ҳамчунин ба мактаби варзиш барои баргузор намудани гуруҳи чорабино ташаккур изҳор мекунам. ҷои сеюм ба дастаи Уроев. ҷои дуюм бисёре аз маҳорати худашон доданд команди вешист. ғолиби мусобиқаи имрӯза дастаи дӯстӣ. албатта чӣ тавре ки ёдрас намуда будем, саҳми шодравон Бобоҷон Аслонов барои пешрафти варзиш дар шаҳри Панҷакент назаррас буда ин иқдоми бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ва сарпарастии устодони варзиш шоёни қадрдонист. гузориши Ғайбулло Муҳаммадиев, Хаём Ҷураев. бинандагони гиромӣ, ин буданд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин дам бароятон таҳия ва пешкаш намудем. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.